лек ҳамчун репа мефаҳмидаги яка нафаҳми агар лучше судягӣ накуне хубтара барои ки как организатора как крутои организатори хуб нест мухлисодам ҳали чизо маъқул намешава ка худ дака мегӯ ки ман решенияи доваро розӣ нестам барои ки абсолютно розӣ нестам мби шовои зур кард ира ба назар нагирифтан вообщем ба лайки чизам ралик бо як бори дига мбира мегзара ҳамон бача шояд ки дубора зиқ шава ка агар ки барои ҳамонро хирсан кардан бошам актёри хуба мисол приколҳои хуб мекуна лек дар батлака ӯ ман фикр мекунам ки умуман намефаҳма ки ҳамё чӣ гуфтестиян дар бораи чӣ гап застиян. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришу мӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба ҳама шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом алейкум тамошобинони канали Тоқи ТВ. Салом алейкум нафароe ки видеоро нигоҳ дорен. Агар подписатсия накарда бошен бародаро дар канал лайк монен, подписатсия кунен ва ин видео махсус ба Сунат Шарипова ба амо ака дар масъалаи батли ралик МБ як видео карда кайсина пешаки узр мепарсем акайсина агар ки гапо мабудо маъқулот нашава лек ҳамон видео тира дидам ҳамчун нафаре ки организатори яка якда сухан гуфтагӣ оиди ҳам суханот камакак суҳбат карданем ба як видео дар Сунат Шарипов гуфтагия ки ай ҳамин видео ай ҳамин батл ма чанд қапл кор кардагим ягон нафаре ки мефаҳма фикри хича бига дар комментария ман мисла дар видео гуфтанем ки дар ҳақиқат ҳамун сумера ки ҳамон ака расход кард дар батл спонсор надошт ягон хесилка набуд ягон нафара реклама кардаги набуд дар батл ай ҳамун монетизатсия ки ҳамун видео то имрӯза кор кардагия подтвердид мекунем ки ҳатто расходое ки барои ралли кардагия раҳпулиш омаданаш хоб рафтан хӯрданаш ҳамон пула ҳоли буровардагӣ нест. дар ҳақиқат ин мардак бениҳоят пули калон расход кардааст дар реп ва бигем батлҳоеро организоват кард ки бисёриҳо бовар надоштанд. мисол шона қати райдер батл бурад раллика қати МБ айҷа гирифт бурча вообщем гап нест ҳама тарафа зур лек дар ҳамин батлака як хатогӣ кардӣ. ман ҳамун чиза хостам ки публично гап занам шояд ки ин хатогӣ бо ман боша ака лек ҳамчун организатор та ҳамҷо ака мегӯ ки ман ай доварии судиёҳо розӣ нестам. да ҳами решени судиё ма абсолютно розӣ нестам гапа мардакиш. мисол ака та ҳамчун организатор ҳақ дорӣ довара интихоб кунӣ батлерора макона минуса вообщем любое чиза лек барои решенияи судяҳо ака фикр мекунам камакак хато кардӣ барои чӣ. мисол дар ёдат боша агар ака дар як видео МБ-ра гуфтагӣ ки халқ овосия МБ мегарда мега ки не мега судя шава барои ки мухлисои ралик бисёртаранд. ана баъд судиёҳоро ҳам раллиг интихоб мекунанд ҳам МБ оқибат ҳар се судиё дар раллиг овоз метиҳанд ва худ ака мегӯ ки ман решенияи доваро розӣ нестам барои ки абсолютно розӣ нестам барои ки МБ ба мини зурхон раллиг дар версу зурхон МБ шов кард. вообщем ака нашод шово гуфтанем ки МБ дар ман бародарам мо бисёр суҳбат мекунем мо якҷоя кор кардагем амирҷон як характери характер дорад ки вай барои хича ягон вақт бой наметиҳад ира бисёриҳо ба фикрам ки медонанд лек дар ҳамҷо ака ту мегӯ ки МБ шовои зур кард ира ба назар нагирифтан ба фикрам ки акаи слим ба фикрам ки нашод ҳамин шово гуфтагия ки ба манфиати раллик шед мисол компот шоколад мевагиамон раллик ҳамҷода тонист ба фристайл ҳамун шова бигем нол карда ана масъалаи шови телефон кардагиш дака уҷадам раллик агар ки хирсан мешед баъд ӯ шоу мегзашт раллик наоборот переживат мекунад бо тарафи шумо мега ки бумонед батл бигзара исусу вообщем ин шоушам нагзашт лек МБ ам батли бениҳоят зур кард нисбат ба дига батлош конкретно батли зур кард ака и гапои ман асосан барои ҳамон сухани хита ака ки гуфтӣ ман абсолютно ай доваро розӣ нестам. розӣ будан набудани та ака как организатор бигем бояд умуман дамҷа дар кор набоша ин чиз барои мухлисо буда ка та худат мегӯ ки ман любой чиза мекунам барои мухлисо мекунам ана ё раллик биред ё МБ биред да бояд ҳардаш баробар боша бугӯй хайч хеле буд вообщем
судиёҳо ака медонанд ки чира судягӣ мекунанд. Навоз ту мегӯй ки ман мехоҳам ки халқ лайк монад айсар як бор дига ҳамин чиза бигзаронем. Халқ ака MB худаш подтвердид кардагия ки раллика мухлисош зиёдтаранд. Агар ки хоҳӣ ки ба ҳамин кор MB-ра хирсанд кунӣ, яка наоборот амура бозиқ мекунӣ, барое ки ман фикр мекунам бо раллик лайку комментария зиёдтар мегирад, барое ки мухлисои раллик дар ҳақиқат на данный момент зиёданд. Оянда агар ки MB нагзара мисол, на данный момент раллик зиёдтар тарафдорош. В общем ба лайки чизам раллик бо як бор дига MB-ра мегзара, ҳамон бача шояд ки дубора зиқ шава, агар ки барои ҳамура хирсанд кардан бошам. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. Ана масъала мегӯй дар уҷа мо бояд Мугамбора судя мемондем. Мугамбо ака актёри хуба, мисол приколҳои хуб мекуна, лек дар батл ака ӯ ман фикр мекунам ки умуман намефаҳма ки ҳамё чӣ гуфтесиян, дар бораи чӣ гап задесиян. ма дар ҷая намуд панҷои кадаги мака ки мухлис намефаҳма, ва пробишка заги мухлис намефаҳма, ва репер дар кора ки бишина гӯш кина и чико кадестай бага. Темое ки дар дилани реп мешавам, вай намедонад ки чӣ гапа, чира панҷ кадесиян, чира мисол овардан намёк додесиян. В общем ин чизоро ака ӯ намефаҳма. Ана мисол ягон вақт наметавонад ки судяи теннис рава, судяи футбол шава. Масъалаи доварӣ кардан дака ҳардуш розӣ буданд пешакӣ, гуфтанд ки мо розием ҳамин батл бигзара, ҳамчун организатор ака мо бигем хоҳиш мекунем ва тавсия метиҳем ки ҳамхали чизо нашава, хубтар мешава, барое ки любой кас да доверият карда, ка любой кас дар корои ту кайф карда, як муддати кӯтоҳ иқадар подписчик, иқадар пешравӣ, иқадар пула расход кардан натарсида, фикр мекунам каман одамое ки хали дили гирда мекунанд, ҳамин чизоро худат кардест яка, лек ҳамин чизо ашибка мешаванд дар ҳамин карьера. Боварии батлеро гум мешава ака, боварии судиёҳо. Мисол ман агар судя бошам, мара интихоб кунанд судя, ман судягӣ кунам, бигардам бигӯям ман аз судягита розӣ нестам. Вай судя мефаҳмад чира судягӣ кайса, вай мнение шахсии худша дорад. Хеле ки худат гуфти ака ман мнение худма дорам, вайрам мнение худшо надоранд ака. Ва медонанд ки дар дилани реп чӣ гапай, чӣ хеле чӣ. Агар дар ёдат боша ака, як видеода худат хато накунам, гуфтагӣ биде ки ман реп ҳавуқа намефаҳмам, лек мехоҳам организатори крутой бошам, как организатор ака, крутой организатори, лек ҳамчун репа мефаҳмидагӣ ака, нафаҳми агар лучше судягӣ накунӣ, хубтаре, барое ки хуб нест мухлисодам ҳали чизо маъқул намешава ака. Ба гапи дига ки аката дар видео мегӯй ки мада абид нашуд ки се судя дар MV бал дод, бояд аката да умуман абида набошад, чунки MV ва раллик барои тура ҳардуш батлеранд. Мисол шояд ки дӯстӣ ягон хел боша қатъи MV-рам шояд, лек бояд дар батл барои тура ҳардуш ровни боша, аштоби MV зиқ нашава, абид нашава ака. Дар ҳамин батл агар ки бал мемонден, фикр мекунам хубтар мешуд, шояд ки бал қатъи ягон хел кам фарқ мекард, шояд зиқ намешуд MV, лек ин решение судиёҳо ака, судиёҳо интихобшона кардан ва манам шахсан фикр мекунам ки хато кардагӣ нестанд, чунки мо агар ки 5 сол 6 сол дар дилани реп бошем, мардако ҳамсоли мо стажи репхонишон мефаҳманд чӣ гуфтестанд. Мо рости гап бисёртар қатъи ҳамин реперо ҳамкорӣ дорем, мебинем беруни камеро мешава суҳбатҳо. 99% одамо гуфтанд ки раллик бири дар ҳақиқат ҳамин хелам бир. Ана мегум ку ман дар Амирҷон ягон хел бадию душманӣ надорам, бародари мо ҳар рӯз суҳбат мекунем, маслиҳат кардагием бояд як видео кунем қатъи Амирҷон вақти бекорӣ шаёва насиб. Лек ҳамин чиза агар просто ака партои раундора бе решение мисол халқ чтобы лайк чиза ба назар нагири, хубтар меша, барое ки вай уже решение судиёҳо биромад, тамом решение шуд, раллик бирид ака. ҳамин чиз мухлисода маъқул нест. Як чизе ки решат шуд, бо дуюмбора мегиранд, амура дуюмбора в общем судид мекунанд, ҳамин чиз хуб нест. Агар ки гапом маъқул нашуда боша ака, ё ки он гапом сахт расида боша, бахшиш мепурсем, чунки хубитат қариб дар любой кас расидагия, ҳатто дар морам хубит расидагия ки мо то ҳозира баъзе видеоҳо ҳамеша ягонша мегирем, истифода мебарем. То ҳозира ягон бор нагуфте ки чӣ баи халӣ мекунем, ки жалб накарда, ҳазор рамад ака. Ана барои суханҳо бахшиш як бори дига, мисол как организатор тара ҳама уважат кардест, кайф кардест, ман мехоҳам ки ҳама хел бо зуртару хубтар рафтан бигири ака. Ба ҳамин хотир ман ҳамин видеоро кардам. Шояд ин видеои ман хато буд ки ман публично гап задам дар Инстаграм ё ки дар WhatsApp менависонам, хуб мешуд.
лек ҳамин чиза ман хостам публично гап занам, ака хуб мешед. Ана такрор мекунам, любой рэпер, любой блогерро ки мо дидем берунаи камера қариб ҳама гуфт ки ралик дар ҳақиқат бирид, и ягон ҷои безебиша надора. Мебирам вақте зур кард, лек бояд дар майдон як кас ғолиб роя. Зинда ва саломат бошен тамошобинои муҳтарам. Нафароне ки мехоҳен ай регистратсия кардагитон пул кор кунен, дар ссилкаи зери видео додам регистратсия кунен ва то 1400 сомонӣ бонус гирен. Зинда ва саломат бошен. Худо нигаҳбонтон. Обод бошен.